очам собиқадори меҳнат будана ин дафтарчаи меҳнатӣ аз даври шӯравӣ. ҳунарманди шинохтаву барҷаста модари аскарбачаҳо Нигина Рауфоваро мардум хеле дӯст медошт. Гарданбанда очам бо либосҳои миллии тоҷикӣ дар гардан мебасту дар консертҳо иштирок мекард. ана ин кирташон қатӣ дар барномаи мумтоз соли 2010 рӯзи 21 декабр ана ин тоқиш қатӣ баромад кардаги буд. ҳоло ҳам духтараш зиёда ин хӯрокҳоро тайёр мекунад, вале мегӯяд бе модарам маза надорад. Кӯзаҳои очама ва ифтихорномаҳоша нигаҳ медорем, суратҳош, альбомош. Ин кӯза ай маҷлиси олӣ дар рӯзи 50-солагишон тақдим кардаги буданд. Ин ай ансамбли дарё, ин ай вазорати фарҳанг. Ана он кӯзаи калоне ки мебинед, он кӯза аз шаҳри Норак, ана ин кӯза ай ноҳияи Файзобод барои очам тақдим кардаги буданд рӯзи 50-солагишон. Мо то ҳозир ин тӯҳфаҳоро дар ҳамин меҳмонхонааш нигоҳ медорем. дар мобайни зари зеваре ки очам ба мо ёдоварӣ мондааст, амин чалаи кори дастияи ҳам соатаю ҳам чала. Ин соли тахминан соли 1976 харидорӣ кардагиай очам. ғайр аз ин ана ин гарданбанд ба очам мерос мондаи ай бибимон. Ин гарданбанда очам бо либосҳои миллии тоҷикӣ дар гардан мебасту дар консертҳо иштирок мекард. Мироси аҷдодӣ акун аз модар аз биби ба модар, аз оча ба мо бакун ба набераҳои худ, ба фарзандои худ ҳам хеле тӯҳфа мекунему, мерос мемонад. Дар ин хона ду ҷевон аст, ҷевони калону ҷевони майда. Ин ҷевон аз чӯби тоза аст, аз чӯби кандакории тоза. Дар ин ҷевон очам зарфҳои қиматбаҳоро барои меҳмонҳо ҷойгир мекард. очам аслан зарфҳои қиматбаҳоро, зарфҳои тозаи, зарфҳои зеборо дӯст медошт. Барои ҳамон ҳам вақте меҳмонҳо меомаданд, фақат зарфҳои зебоша пеши меҳмонҳо мебуровард. ҳунарманди шинохтаву барҷаста модари аскарбачаҳо Нигина Рауфоваро мардум хеле дӯст медошт ва номи фарзандони худро ба хотири ин бонуи ҳунар Нигина мегузоштанд. Воқеан ҳам имрӯз месазад ки духтарон ӯро ҳамчун як зан модар пайравӣ намоянд. очам собиқадори меҳнат будана ин дафтарчаи меҳнатӣ аз даври шӯравӣ гирифтагиянд, вале дигар мукофотҳош аз давраи соҳибистиқлолии Тоҷикистонанд. Ана инаш ҷоизаи ба номи Абу Абдулло Рудакӣ соли 1996, ҳамчунин нишони аълочии телевизион ва радиои Тоҷикистон дода шудагӣ аст. Ана ино аз Кумитаи радио ва телевизион. очам аз соли 1989-90 дар ансамбли давлатии дарё кор ва фаъолият мекард. ана ин утоқи хоби очаман, ин ҷевони очам. Дар ин ҷевон мо
то ҳанӯз либосҳои очам ҳаст. Нанин кирташқатӣ дар консерти апай Муаррама Шарипова баромад кардагӣ буданд. Анаин кирташонқатӣ дар барномаи мумтоз соли 2010 рӯзи 21 декабр анаин тоқишқатӣ баромад кардагӣ буданд. Очам вай мекард, саҳар аз хоб мехест, дастуруша мешушт, баъд пеш назди ноина меомаду баъд ороиш мекард, баъд усмавлоло, баъд ҳамон макияжу ва ёша мегин дар шкафш то ҳозир то ҳанӯз ҳамон кремош, манаин пудраш ҳаст. Ин сумкае ки кор мерафт, даоҷа курта атласша мепӯшед, румол мебаст, ин сумкача ба дар дасташ. Ман то ҳанӯз ҳам хел фикр мекунем ки ҳамон куртаи атлас, ҳамон румол фақат ҳамон тоқӣ, то ҳанӯз ҳам хел фикр мекунем ки фақат дар очам мезебед, ҳамон қадду қоматаш қад як зани зебо олуфта буд. дар ин хонаи пур аз меҳмон бештар Маҳбуба Боҳирова ва Муҳаррама Шарифоваро дидан мумкин буд, ки зуд ба хабаргирии устод Нигина Рауфова меомаданд. Келинҳо дарҳол ба тайёр кардани оши тупа ва ё шакароб тайёрӣ медиданд. ин хӯрокҳоро тайёр карда ба назди меҳмон мебурданд. ин хӯрокҳо хӯрокҳои дӯстдоштаи Нигина Рауфова ва дугонаҳояш буд. ҳоло ҳам духтараш Зиёда ин хӯрокҳоро тайёр мекунад, вале мегӯяд бе модарам маза надорад.